ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом тамошобинони гиромӣ. Дар барномаи имрӯзаи Паём Ньюз ман Ҳишоми Абдуманнон шуморо аз чанд хабару рӯйдодҳо иттилоъ медиҳам. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳои имрӯза. раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон талаб кард, ки раисони ҳарду палатаи қонунбарори Тоҷикистон ҷазо дода шаванд. дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон боз як тирпаронӣ рух дод. Як сокини Қирғизистон аз рон ва пушти сараш тир хӯрда ба бемористон интиқол дода шуд. нигаронии Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсии Тоҷикистон аз шӯраи мавҷи нави боздоштҳо дар Тоҷикистон. сафири Русия дар Тоҷикистон шаҳр дод, ки чӣ касоне аз Тоҷикистон ба Русия парвоз карда метавонанд. Раҳматулло Зоиров, раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, қарори Маҷлиси олӣ дар бораи таъйини санаи интихоботи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ба як моҳи барвақтро ғайруқонунӣ хонд. гузориши ин хабарро ҳамкорам Оиша Муҳаммадӣ давом медиҳад. раҳматилло Зоиров дар саҳифаи фейсбукиаш навишт, ки таъйини интихобот ба рӯзи 11 октябр, яъне як моҳ қабл аз анҷоми муҳлати ваколати президент, ғайриқонунӣ аст, чун ҳамаи қонунгузориҳои интихоботиро ақиб меандозад. раҳматилло Зоиров мегӯяд, қарори якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси Олии Тоҷикистон аз рӯзи 6 август дар бораи таъйини санаи интихобот аз рӯзи қабулаш қувваи ҳуқуқӣ надорад. дар идомаи баёнияи раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон таъкид шудааст, ки амалкарди Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон худсарона аст ва барои ин раисони ҳарду палатаи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҷазо бигиранд. раҳматилло Зоиров аз додгоҳи конститутсионӣ ва додситонии кулли Тоҷикистон хостааст, ки ба қарори Маҷлиси Олӣ баҳои ҳуқуқӣ бидиҳанд. гуфтанист Маҷлиси Олии Тоҷикистон дирӯз 6 август қарор кард, ки интихоботи президентӣ рӯзи 11 октябр, як моҳ пеш аз вақти маъмулӣ баргузор шавад. аз ин пеш дар Тоҷикистон интихоботҳои президентӣ моҳи ноябр баргузор мешуд. ин интихоботи 6 президентӣ дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон аст. аз соли 1994 ба ин тараф дар 4 интихоботи президентӣ Эмомалӣ Раҳмон раисҷумҳури кунунӣ пирӯз шудааст. президенти Тоҷикистон дар 7 сол як дафъа интихоб мешавад ва як нафар ҳақ надорад беш аз 2 дафъа номзадиашро бигузорад. аммо дар давоми наздик ба 28 соли роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон чанд дафъа қонуни интихобот тағйир ёфт ва ба Эмомалӣ Раҳмон имкон дод, ки бе маҳдудият дар интихоботҳо номзад шавад. нозирони байналмилалӣ аз ҷумла Созмони амнияту ҳамкорӣ дар Аврупо ҳамвора гуфтанд, ки ҳеҷ яке аз интихоботҳо дар Тоҷикистон шаффофу одилона ва тибқи меъёрҳои байналмилалӣ нагузаштааст. шоми 6 август дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон боз як тирпаронӣ рух дод. соати тахминан 19:30 дар мавзеи Жака Оруқ дар наздикии деҳаи Куктоши ноҳияи Ботканд як сокини Қирғизистон аз рон ва пушти сараш тир хӯрда ба бемористон интиқол дода шуд. дар ин бора маъмурияти вилояти Ботканди Қирғизистон хабар дода навишт, ки сокини Куктошро аз ҷониби номаълум тир задаанд. вазъи саломатии нафари тирхӯрда миёнаи вазнин арзёбӣ мешавад. давоми рӯзи гузашта 6 август дар марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон 2 ҳодисаи тирпаронӣ рӯй дод. дафъаи дуюм дар мавзеи Жака Оруқ дар наздикии деҳаи Куктоши ноҳияи Ботканд як сокини Қирғизистон аз рон ва пушти сараш тир хӯрда ба бемористон интиқол дода шуд. хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфт, хабарро таҳқиқ мекунанд, вале дар умум вазъ дар марз бо Тоҷикистон таҳти назорат қарор дорад. деҳаи Куктош бо ҷамоати чоркӯҳи Исфара ҳам марз аст. дар як рӯзи 6 август ин аллакай дуюмин тирпаронӣ дар ин қитъаи марзи Тоҷикистону Қирғизистон аст. қаблан маркази матбуоти сарраёсати қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон хабар дода буд, ки тахминан соати 4 субҳи 6 август дар натиҷаи тирандозӣ дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон шахси номаълум аз камони шикорӣ Ваҳобов Воҳид Абдулҳаевич, соли таваллудаш 1955, сокини маҳаллаи Сомонёни ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ, боғбони бригадаи рақами 4 ҳамин ҷамоат, аз тарафи пояш аз ҷониби қирғизиҳо захмӣ шуда ҳалок гардидааст.
марзбонони тоҷик хабар доданд, ки ҳамин тавр дар минтақаи ҳамҷавор бо маҳаллаи лангари шоҳишаҳри Исфара лейтенанти калон Шеркабиров, сардори дидбонгоҳи куктоши қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Қирғизистон, аз ҷониби шахси номаълум, ки аз силоҳи шикории тамғаи тоз 8 истифода намудааст, захм бардоштааст. хадамоти марзбонии Қирғизистон захмӣ шудан як марзбонашро тасдиқ кард ва гуфт, ӯро аз ҷониби Тоҷикистон паронданд. гуфтанист, дар пайи тирпарониҳои субҳи 6 август музокироти байни намояндагони вилоятҳои Суғду Бодканд доир шуд. ҷонибҳо қарор карданд, ки ин ҳодисаҳоро ҳар кадом мустақилона таҳқиқ кунанд. кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсии Тоҷикистон бо нашри байонияе аз шурӯи мавҷи нави боздоштҳо дар Тоҷикистон хабар дода, аз он изҳори нигаронии амиқе кард. тибқи иттилои ин кумита, дар чанд рӯзи гузашта беш аз 30 нафар боздошт шуда, баъзеҳоро баъди бозпурсӣ раҳо ва баъзеи дигарро ба боздоштгоҳи муваққатӣ интиқол додаанд. дар баёнияи кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсии Тоҷикистон дар бораи мавҷи боздоштҳои ахир гуфта шудааст, ки кумита дар камоли таассуф изҳор медорад, ки дар рӯзҳои ахир дар Тоҷикистон мавҷи дигаре аз боздоштҳо шурӯъ шудааст. лозим ба зикр аст, ки бинобар гузоришҳои расида аз дохили кишвар, то кунун беш аз 30 нафар шаҳрванд аз марду зан боздошт шудаанд. аз ин теъдод баъзе раҳо ва бисёре ҳам ҳанӯз дар боздоштгоҳ қарор доранд ва баъзеро низ ҳар рӯз даъват карда мавриди бозпурсӣ ва таҳти фишори шадид қарор медиҳанд. ин мавҷи боздоштҳо пас аз боздошти гурӯҳии чанд моҳи қабл маъруф ба парвандаи ихвониҳо мебошад. кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонон ва зиндониёни сиёсӣ дар Тоҷикистон бо овардани ному насаби боздоштшудагон дар баёния, зимнан ин боздоштҳоро боздоштҳои бедалел унвон кард. кумита бо маҳкум кардани ин боздоштҳо аз ҳамаи созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи башарӣ ва низ корпусҳои дипломатии дар Тоҷикистон қарордошта талаб кард, ки ба мақомоти тоҷик нисбат ба ин иқдомҳои ғайриинсонӣ ва ғайриқонунияшон ҳушдор диҳанд ва тақозои озодии боздоштшудаҳоро намоянд. маҳбусон дар Тоҷикистон аллакай 5 моҳ инҷониб бо наздиконашон вохӯрда наметавонанд. ба хотири пешгирии паҳнҷавии коронавирус, дар ҳама зиндонҳои Тоҷикистон дидорбинӣ бо маҳбусон манъ шуда, алҳол маълум нест, ки кай иҷоза мешавад. хабаргузории Азия Плюс дар гуфтоварди манбааш дар Сароёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Вазорати адлияи Тоҷикистон навишт, кай иҷоза шудани дидорбинӣ ҳоло маълум нест. таври маълум, дар ҷумҳурӣ то ҳол ҳолатҳои нави сироятёбӣ ба қайд гирифта мешавад. мефаҳмем, ин барои хешовандону наздикони маҳбусон, ки ҳамдигарро 4 моҳ надиданд, хеле душвор аст. лекин ҳаёти зиндониёнро ба зери хатар гузошта наметавонем. алҳол мушаххасан маълум нест, ки дидорбинии маҳбусон бо хешовандону наздиконашон кай имконпазир мешавад. модари яке аз маҳбусон аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон писари худро наздикии 8 моҳ боз надида, иҷозаи вохӯриро интизор аст. ба хабаргузорӣ гуфтааст, ки ҳарчанд бо писараш тариқи телефон гап занад ҳам, лекин назди худ бо чашмон дидану суҳбат кардан дигар аст. ин модари маҳбус умедворӣ кардааст, ки сироятёбӣ аз беморӣ ба наздикӣ паси сар шуда, боз бо писараш вомехӯрад. дар Тоҷикистон аз охири моҳи март то ин дам 11 маҳбус ва 3 корманди муассисаи ислоҳӣ аз бемории илтиҳоби шуш фавтиданд. синни фавтидагон аз 50 то 70 соларо ташкил медод. қобили зикр аст, ки бо мақсади пешгирӣ аз сироят тадбирҳои махсус таҳия шудааст, ки дар муассисаҳои ислоҳӣ аз 31 март мавриди амал қарор дорад. сафорати Русия дар Тоҷикистон ба расонаҳои маҳаллӣ хабар дод, ки зимни таҳияи рӯйхати мусофироне, ки аз Тоҷикистон ба Русия парвоз мекунанд, танҳо шаҳрвандии Русияро доштан муҳим набуда, акнун шахсони дорои шаҳрвандии ду кишвар низ ба рӯйхат дохил карда мешаванд. шахсони дорои ҳуҷҷати иҷозаи зист, вид на жительства дар Русия, иштирокчиёни барномаи кӯчониндани ҳамватанони бурунмарзӣ, инчунин ҳамсару волидон ва фарзандони русиягиҳо ҳуқуқ доранд, ки ба қаламрави Русия ворид шаванд. лекин дорандагони иҷозаи зисти муваққатӣ айни замон наметавонанд ба қаламрави Русия ворид шаванд.
игор лякин-фролов сафири русия дар тоҷикистон ба хабаргузори азия плюс гуфтааст дар масъалаи сафар аз тоҷикистон ба русия муҳимтар он аст ки мусофир дар русия макони доимии зист дошта онро бояд аз рӯи ҳуҷҷат исбот карда тавонад, зеро ҳадафи аслии ин парвозҳо баргардонидани русиягиҳо ба хонаҳояшон аст. ба гуфти сафир, барои нонавис шудан ба парвоз шаҳрвандон бояд дар портали ягонаи хизматрасониҳои давлатӣ ва бахши хизматрасониҳои давлатӣ худро ба қайд гузошта шакли махсуси электронии сабти пешакӣ ба хатсайрҳои ҳавоӣ ба русияро пур кунанд. дастури муфассал оид ба тарзи кор дар портал дар сомонаи сафорат қобили дарёфт аст. игор лякин-фролов мегӯяд, айни замон вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ ба истиснои баъзе категорияҳои махсус дар қарори ҳукумати Русия аз 16 марти соли 2020 таҳти рақами 635R зикр шуда ба қаламрави Русия манъ аст. шахсони дорои ҳуҷҷати иҷозаи зист вид на жительство дар Русия иштирокчиёни барномаи кӯчонидани ҳамватанони бурунмарзӣ, инчунин ҳамсару волидон ва фарзандони русиягиҳо ҳуқуқ доранд ки ба қаламрави Русия ворид шаванд, лекин дорандагони иҷозаи зисти муваққатӣ разрешение временное проживание айни замон наметавонанд ба қаламрави Русия ворид шаванд. инчунин манъҳои вуруди пештар ҷорӣ шуда нисбати шаҳрвандони ба қонуншиканӣ дастзада амал мекунанд. дар мавриди нархи билетҳо сафир гуфта, ки нархи онҳо дар ширкатҳои ҳавопаймоии Русия қатъиян сабт шуда 400 евро барои як нафар буда, барои кӯдакон камшавии нархҳо пешбинӣ шудааст ва маблағи онро метавон тариқи интернет бо рубл дар фурудгоҳ рӯзи парвоз бо сомонӣ бо назардошти қурби муқобила пардохт намуд. ба гуфти игор лякин-фролов, ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон мустақилона нархи билетҳоро муқаррар мекунанд, ки вобаста ба самти парвоз ба Русия маъмулан 380-410 евроро ташкил медиҳад ва маблағ нақдӣ бо пули миллӣ пардохт мешавад. тибқи маълумот то охири моҳи июл аз Тоҷикистон ба Русия 23 парвоз бо хатсайрҳои чартерӣ анҷом гирифта 3200 нафар ба Русия бурда шуданд. дар ҳамин ҳол шумори хоҳишмандоне ҳам ки мехоҳанд аз Русия ба Тоҷикистон бозгарданд хеле зиёд аст. тибқи баъзе маълумотҳо, мақомоти Русия имкони оғози парвозҳои маъмулиро аз 11 август ба тамоми кишварҳо баррасӣ доранд, аммо ҳанӯз тасмими ниҳоӣ гирифта нашудааст. хабаргузории ТАСС санаи 1 август бо такя ба ду манбааш дар ниҳодҳои Русия хабар дода навишта буд, ки мавзӯъҳои барқарор шудани парвозҳо дар ҷаласае бо иштироки муовини нахуствазири Русия Татьяна Галикова баррасӣ шудааст. аз 1 август Русия парвозҳои мустақими байналмилалиро ба Туркия, Танзания ва Бритония барқарор кард. ҳамчунин марзи ин кишвар бо Абхазия кушода шуд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи Payom.net лутфан пайгирӣ кунед. ҳар хабару рӯйдодеро шоҳид шудед, лутфан ба рақами 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Imo ё Telegram фиристед. дар паноҳи Аллоҳ бимонед. хайр, бо умеди дидор то ҳафтаи дигар. радиои паём. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём. илм, фарҳанг, навид. радиои паём. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net